духтаракои азиз, кадометон мехоҳед дар интернет-магазини мо, интернет-магазини Тозон кор кунед, марҳамат, рақамон дар рӯи экран ҳамкорӣ кунед. Беҳад кори осон аст. Чихеле ки гуфтум, фақат як бор харид мекунед тамом ва соҳиби ҳама туҳфаҳо мешавед. ду одам мебиёре, и всё, дига кори қин надора, харид надора. Ҳамаи ҳамин мушкилие ки шумо дар дига ширкатҳо кашидестед ва мо ҳам кашида будем, ҳамира ба назар гирифта мо ҳамахе сохтем ки шумо як бор харид кунед. Единственный последний раз дига пул расход накунед. Барои ҳамин дӯстони азиз, кадоме ки мехоҳед, рақамо дар рӯи экран бинависед, ман кора ҳамаша шумода мефаҳмонам. Ман боварӣ дорам ки шумода маҳкум меша, барое ки зиёд расход надора. Командаи 100 одама ҷамъ кардан дар кор нест, фақат 2 нафар одам дар корай, тамом. Духтаракодаи ширкат фақат 2 нафар одам овардан дар кор ва ҳар нафар 2 нафарӣ биёра, шумо зиноҳои баланда мерасед, яъне ки туҳфаҳои арзишманда мегиред, аз ҷумла наборот, телевизор, телефон, сафари ҳаҷи умра, атр, бовҷада чи ҳастай, мошин ва ҳама охирон зина якхонага дар шаҳри Душанбе. Ҳамаи ҳамира метавонед ай Тозон соҳиб шавед. Барои ҳамин ҳатман номерода бинависед, оиди кор мефаҳмонем. тамошобино салому алайкум. Магазинчи мо омадак. Мистер Нурулло, магазинчи мо чи? Дӯстони азиз, ирӯз 16-май? 16-май, ҳаматон ҳавора бине, мо папутӣ рафтестем, ино корвон рафтестиан. Ман тарафи офис агар корума успед кунам, барое ки ман бояд ози бирам китоб гирам. Соат 1 шуд чӣ офис мерӣ? Хай ман раис, ман кайфура мерам. Ман какатаги кудам подписчика. Ман кайфура мерам, кори ман онлайн охе. Ман фақат регистрация мекунам, тамом. Ма одам дорум ки дар оҷа борора меспора куметия, ӯ барои ҳамун команда дар кора. Рӯз як аз курси майда ба 14 сола. Не 14 сола да ба мо наметонем туҳфаша додада. Мисол пага вай соҳиби хона шава, мо наметонем, ай аввал номи вай регистрация нест. Хулоса дӯстони азиз, памят надорум, яби 20 минут запис карда метавонем, мега тамом. Ана ҳозир карочи мерам. Чи қатиёто усна брам, як пудра дар корай, ма агар харам як пудра, чихеле ки динанги видеода диде, дина ашанда ки як соата пеш пудра истадам ку 3 қадам аёси ма я духтар бор соска висада. Ма инҷода кай ма намиёй гуфтум исна яли гонам ки ма бор соска дистам. Ба ҳамали хасоска ина омадам. Гуфт ма уже 3 қадам. Не гуфтум ту борота соска. Ма омадам уже хайҷ гап негуфтам омадим. Ҳам як алаш дат кардам, ахсим гирифт духтаро нахаридам. Нам видео динангира нишон додам ку пудрора, лекин нахаридам шона. Фабели атоми хар пудра. Охо атоми дер меояд. Фабели бихар. Фабели дора хишру, кушон пудра крем бихар. Яса чанд сомон дил гирда дар. О дил гирда амада просто пудраи офтоба хайку. Ай хитойски. Офтоба магазин дорум дастми. Анам хеле дар кореги. Аввада тай офтоб ма крем ай Россия овардагим, креми барои ями рӯ карочи ай болои ҳавай трип кунам тамом. Не че хишрума. Ҳо ёфти. Анам хеле дӯст дорам. Вақте ки автобусора шод намегиранд дар паворот нигоҳ кун. Оли вай бояд қафорова боиш пеш рафтеста. Ина аҳволи зори автобус. Не вақте ки вай харидаги. Правара? ҳамура шод мегири вақт то охирӣ. Нигоҳи навшогирда чи автобус. Омаки чӣ надодиянш? Наиша мебине бози дубл 2 автобуси 2. Ишта навшогирдамона набуд некӣ. Ина бе ягон задни ход гузашта. Дубл 2 сигнал ақурат додувои ҷангҷанҷон. нигоҳ кунед автобусе ки ҳамех буда бораи гирифта. Чанда автобус чанда? 55. История автобусо дальше. И бояд вай дагонят куна, ҳақорат куна.
این متدی ترجیکی های قریب موند که دایره روش کنم سریع دیگه شده دیگری شورتس میبینه آنها پلیسای هم اومد این مانوش که 10 شاوت تیزای پیشی رهی ماوایی که ولی ما آدم پرو میکنم ها؟ آخواه آدم جمع کردیسته شما ممکن اختوبوس سفید خشون نبینی انا یعنی ما گریه پولی باید راست کنه قدی باید از بار کنه کی؟ هم 55 نوی چوکه هفتش معلومه تدیس چوکه ما راستانی کجه نگاه کنه این باید رهچه ماینده درویه یا هر دوش باید با نو رهی یکم بروان با کرماشکه بروان یا باید آن را رفت یعنی کل یکم که زده میروان یه میلیمتر مونده که افتوبوس ما بگذاره یا خوزه میره سروت نه سر شیر یه سانتیمتر دیگه همون پودره میبروه آنها بسر میشه جوی زوروش همون گذشت میشیده باشه جوی زور جان نه نشت افتوبوس بینا اونیک ترجیست و کخاری اومده این برای مقتوه؟ نه سفید نه این ابو مقتی یوب تویجه رو اومدم با امید لقلقم یوب کخاری پرس خواهی چند سمای خدا یا 130 یا 150 کدوم سفید مقوله بیم سفید میفروشه گیرم سفید سفید ما هر همه این یکیه ما این رقم بخواه یوبکش تاون شد برو باشکا میگه فهمیدون چی بگی خیلی سفید میفروتن یار کی بگی مالاجوش چه طولی خشو دختر رو پای من دنک نمیبره برید نمیدره جوش قهوه لودچکه این روزی فسانی بده هوی من در میدونه چیزی که پیشوش آنوی خیلی باشه کلون باشه نمیدره این همی افتایی دمه چی در اومدم اکه خیلی که گفتم پودره رخشان میگم پودره در مغازین من سوژه پاز نگفتم چی بوده؟ 7 سومون بوده همی پودره ولی میگن که همه بریه تو میخری فابیل خری پرست همون دست راز در کار بود برای که بیاد گرمای کرم میکنی باید که حتما پودره کنی ما کنال چه خیلی که میدونه یمی سال کاسمتیکا ده ای سال ای توبیستون ما уходовая косметика را سر کردم ای 41 سالگیم так ما خیلی کاسمتیکا چی میکردم بیشتر نمیکردم ده по праздникам میکردم از اینو نکی چوتا کردیستم یه هفته ده یه بار ایره خیلی یکم ضررش خانه بدگیست کیتایسکی پودره 7 سالونه دخترم ما خواستیم که офис муна наймиздания дакнем мавзуна фига арзонай рои кардем представитель муна короче дуюм этаж да доштай 1000 сомон аренда оз аренда мо 2000 1000 сомон аренда на ки уҷа ҳичи надора на стол дора на стул дора 36 квадрат ана на стол на ҳичи баъд бо свет пвет коммунальниёш шоти худот ай мо ҳамаш включиноя коммунальниёш барои ми барозӣ наштем тамошобино омаду наконец-то расидем до ҷои кор чай бентин ҳамирӯз ма баро нодирова зарангез заказ шад
ва ман чӣ кор кардам ин маҳам стола иск каштани ближе ами розеткада неудобно чӣ хел ашёт гирифта администратори мо ман намедонам ки розетка чизе ки дар кори да болош бояд зарядник парядник амони уҷада гирифта монда хай пага мебия ки ҷа нагаришдагер дӯстони азиз кор нағз рафтестаем одамо омада уже дида иҷа пастарак шуда борошона бурдиян ана то наврӯза биёрем бор наёрем ҳайронам барои ки ҳафта вихат меяй хай масъаларо мебинем ана ҳами дег соҳибша наёфта ки вайфай дорем буда иҷа киштаги буда ира гиром кардан дар кор вайфая гиром кардан дар кор мегабайтура эконом кардан дар кор ном ма стола исовардам масалан ҳам зарядник вайдам удоб мешава мадам удоб мешава ҳами чанд соле ки ман дар Европа зиндагӣ кардам ман чӣ фаҳмидам главное хушругӣ не удобство удобство самое главное шумону мобайнда мебиёя безеб мешава лекин неудобно чӣ дар кор главное удобство бошад дар ҳама кор удобство бошад шумо дар хушругиш неважно масалан чӣ хеле ки бисёриё обуфи баланд мепӯшам бадва азоб кашидам удобство кроссовки анам хеле дӯст дорам баъд бисёр одамо мегӯянд ки дар ҳамин сумка ту чӣ мегардонӣ хосият москваам рафтам ту фақат сабоя ами рюкзака сумка нест мавзуна мегӯяд ту чӣ дорӣ ира мегардонӣ ҳозир ман нишон медиҳам та дадруи чия чӣ дадруи ҳаст ҳама чӣ дадруи ҳаст хай вай наушник калид иҷода мо вообще бигем ҳичи ягон танга мумкинам иҷода боша танга иҷа ҷои тангай дальше мирем дӯстони азиз инаи духие ки ай москва заказ кардани будам беҳад қимат баъд вай чиёша ёфтам фальшивиёша ёфтам да азон бо навай валберес нахаридам рӯзи як духи гуфтам заказ кунам ба ира гуфтам чанд сомай харида $155 100 миллилитраш а и боша ман як духи дига харида будам ира мара пробник дода буданд пробник тиян тамом омада маҳқул шуд барои мира ман сабои гардондистам не ҳарчи пучоқ мучоқ ки ягон сол яке ман мехарам дальше симкартаи билайна ки ҷои омада ира харида будам аэропорти тоҷикистон 30 сом счет дора гуфт калитои хона дигари хона значокҳои таҷима мақати и калита бандша рахмонали када и подарочни чизои дилафрӯз буда банди калита дидая чанқа дальше иҷода дига ҳичи набуда и пучоқ барои чӣ дама дар кор боша ман намедонам уже чандта харида мира балбона мусорда мепартоем кошелек чек ҳозир мебинем ай кадом давра ҳай вай кики сиёма чӣ харида бошума иҷа вай кики сиёма вай футболкаи беостин яъне ами саузак серупес харидам ира мепартоем салфетка чӣ боша шама ден рождени дилафрӯз надонам чӣ хел да чизи ма омада хайда ҳами офис мемонем ягон касе ки зуд рӯз бекуна дальше пакети вай кики майкарамон ки харидам нахаду пӯшидам мумкин ҳамеша аккумулятори калонма гум кардам имайдача ич бошад дӯсто коғази беҳад важное ки дар сумкаи маҳай и коғазе ваяй дӯстони азиз шумо дар мумкин интерес набоша и коғазҳо ай тюрма мебиёянд вақте ки тюрма мери передача дачка мекунӣ ҳамача бояд бинависӣ ки ту чӣ бурдасти чандта ма саросима менависам баъд мести аҷо ответ мебиёяд ки чӣ дар кора короче ира ма сеюми март ма рафта будам ина ин иҷа мемонаш ина ин ирам падаркаш мекунем ин қадимаи 24 соата ба чӣ хотир ба хотире ки ман ба бути салон барам я бора истифодаш мебарам помада
дари мо буд, дари ҳамсоя буд. Ира хайи ҳамирӯз харидем, хеле ки диде. Купием, букшоемаш. Пудрай офтовак мегӯ майра. Ягала мусоршин. Дайҷа пудраи офтобак. Пудраи офтобак. Оста оста кофе ман намедонам. Анҷара ман меорам мемонам, сабуям надорам. Духи Blue Chumchi от Антонио Бандерас буд. Короче, сладкий запах ман аз мебинам. И қариб тамом шудеста, нигоҳ кунед. И қашмондай. Ана и бояд тирма равам. Ам хеле чӣ мегӯянд, пластмассови заказ кардагиян. Ира насиб мебарам. Аёдам набуроя, гуфтам хайри зона. Кофе. Қалама ята ай фабелик ята ай ашан и кришкаи ами духияй. Ба ин баҳона сумка мата конма гуфтам дута қаламай. Ятшай фабелика ятш ай ашан гирифтагия. Бошки ма як вақт ёмам қаламуро кунам. Салфеткаи қоқ чек бо ай кардам асри мусор. Тамом бафикрам ҳамақа чиз. Тамом небудай бояд чи дига туш от фаберлик. Ира наам айрихсон. Тарер зураки овардан мо харидем. Иши оша зарядника. Бла-бла-блаш. Ай, тамом. Ҳамақа чиз будайда. Сумкаи ма дӯстон. Аштақ, маштақе ки почти ҳама вақт дар кори ҳамҷа бедаркор чиай? Ҳичи. Инаҳан таксида омадеста буд. Тақвими Рамазон уже биромадай фурӯшӣ. Ай рӯзи панҷшанбе рӯзай. То 6 вая ман нигоҳ мекунам ифтор соати чандай главный 6:49. Рӯзи чандшанбе ид мешуд, рӯзи шанбе иди Рамазон 22 апрел. Беҳтарин.